ассалому алайкум дӯстдорони бизнес. имрӯз мо доир ба тарс, яъне тарсе ки инсонҳоро аз муваффақ шудан боз медорад, сухан меронем. тарс намегузорад одамонро ки ба орзуҳои худ расанд ва дар зиндагиашон муваффақ шаванд. бузургтарин тарс он вақте аст ки шумо вақте қарор қабул мекунед ки бизнеси худро оғоз кунед. эҳтимоли нокомӣ, аз даст додани пулҳоятон, обрӯ ва дигар чизҳои таъсирнок доимо дар зеҳни сари шумо чарх мезанад. аммо ба ҳар ҳол шумо бо ин тарс мубориза бурдеду тиҷорати худро оғоз кардед. вақте ки шумо корро оғоз мекунед, мушкилотҳо сар мешаванд. шумо метарсед ки бемуштарӣ ва бедаромад мемонед. шумо оилаи худро таъмин карда наметавонед. сатҳи зиндагии қаблии шумо ки ба он одат кардед паст хоҳад шуд. аммо дар аввал ҳангоми ба нақшагирии бизнес гузаронидани тадқиқоти маркетингӣ зарур аст. шумо бояд донед ки ба чӣ умед мебандед. андозаи эҳтимолии бозорро муайян кунед. дурнамои фурӯшро тартиб диҳед. якчанд калом аз китоби устод Давлатов доир ба масъалаи мазкур ҳамчун иқтибос баратон мерасонем. нодорон тибқи категорияи тарс андеша мекунанд. онҳо ҳамеша аз нобуд шудани пул ва аз даст рафтани дороии худ меҳаросанд. агар одамони камбағал пул ба даст оранд, талош мекунанд ки ҳар чӣ зудтар аз он халос шаванд. аз тарси он ки пулро нобуд ё барои ҳоҷати ҳаррӯза харҷ накунанд, мошин, хона ё таҷҳизоти маишӣ мехаранд. онҳо одатан дар чунин маврид мегӯянд: зудтар бояд чизе харид, бигзор истад, хӯрданию нӯшиданӣ талаб намекунад, эҳтимол дертар зарур шавад. бештари одамони камбағал дар истифодаи пул аз таваккал кардан ҳарос дошта, аз нобаробарии кор дар бизнес ва ҳатто аз идора кардани пулҳои худ низ тарс доранд, зеро ҳамеша дар бораи имкони аз даст рафтани онҳо фикр мекунанд. одамони муқаррарӣ ва солимақл бояд тарс дошта бошад, на он даме бурд мекунад ки аз ҳеҷ чиз наметарсад. аслан чунин одамон вуҷуд надорад. мо намегӯем ки шумо бояд мутлақ одами нотарсу ҷасур бошед. на, ҳатто аз ҳама ҷасуртарин одамон аз ҳама чиз метарсанд. аммо идора кардани тарсу ҳароси худро низ бояд омӯзед. масалан, агар одам аз машғул шудан ба бизнес тарсу ҳарос дошта бошад, барои ӯ гирифтани тасмим хеле мушкил аст. ӯ аз варшикаста, яъне банкрот шудан метарсад. ҳамаи корҳое ки бо пул иртибот дорад, барои ӯ барангезандаи тарсу ҳарос мебошад. барои чӣ? барои он ки бехабарию номаълумӣ ин худ ҳарос аст. ин яке аз намудҳои тарс аст. тарс аз номаълумӣ. номаълумӣ тамоми одамонеро ки тибқи категорияи камбағалӣ фикр мекунанд, аз амал кардан боз медорад. танҳо худованд медонад ки фардо чӣ мешавад. на сарватмандон медонанду на камбағалон. сарватмандон низ қобилияти каромат кардан надоранд, аммо онҳо эътиқоду боварӣ доранд ва ба худованд такя карда ба коре даст мезананд ки қудрати беҳтар анҷом додани онро доранд. маънои онро дорад ки инсони гирифтори ишқ метавонад ба тарс ғалаба кунад. онҳое ки тибқи категорияи фақру нодорӣ фикр мекунанд, нисбат ба даромад муносибати хос доранд. аксар мавридҳо онҳо чунин амал мекунанд. як миқдор пул кор карда беҳолу бемадор мешаванд. сипас истироҳат мекунанд. фақат вақте мебинанд ки тамом шудани пулҳо наздик омадааст, аз нав бо қуввати дучанд кор мекунанд. чунин одамонро тарси фарорасӣ бепул мондан тадриҷан ба амали фаъолона таҳрик медиҳад. тарзи андешаронии сарватмандон дигар аст. онҳо мегӯянд барои имрӯз пул мавҷуд аст, бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ба хотири таъмини оилаи худ то ин ки дар оянда бепул намонанд, корро идома додан шарт ва зарур аст ва фаъолияти худро қатъ накарда онро идома медиҳанд. сарватмандон инчунин мегӯянд: ман соҳиби фарзандонам, бояд сарватманд шавам. нодорон бошанд, мегӯянд: ман камбағал ҳастам, барои он ки фарзанди зиёд дорам. дидед, онҳо дар як ҳолати монанд вале мухталиф андеша мекунанд ва далелҳои овардани онҳо низ гуногун аст. сарватмандон ба таври оддӣ тибқи категорияи ишқу муҳаббат фикру андеша мекунанд. онҳо ба хотири маҳбуба ва оилаи худ омодаанд ки ҳамаи монеаҳоро бартараф кунанд. хулоса, аксаран тарс моро барои ба даст овардани мақсади дар пешгузоштаи худ халал расонида аз ин роҳ боз медорад. тарси худро канор гузоред, идора кардани онро омӯзед. тибқи категорияи муҳаббат андеша кунед, зеро танҳо ишқу муҳаббат қодиранд ки дар бораи бартараф кардани ҳама гуна монеаҳои роҳи орзуҳоятонро ба шумо илҳом бахшанд. ҳар идеяе ки ба сари мо меояд ё андешае ки мо илҳом мебахшад, онро худованд ба мо ҳадия мекунад. ин аст партави равшанӣ. озодии мо маҳз аз он ибтидо мегирад.
اما ایده‌ها به سر ما هر لحظه نمی‌آیند که آسوده گردیم. برعکس اندیشه و ایده‌ها به سر ما محض زمانی می‌آیند که واقعیت خلاف آرزوهای ما است و آن را به مانند چهارمغز در مشکلی‌ها و حالت سنگین رویپوش شدند و ما ضرور است که در خود نیرو پیدا کنیم و محض در همین وقت راه حل را جستجو کنیم، زیرا که آزادی حقیقی در حل مشکلات است. راه دیگر وجود ندارد. در راه آزادی مشکلات همیشه دهشت‌انگیز به نظر می‌رسند. از همتون سپاسگزارم که نوار رو تا آخر گوش کردید. سربلند و موفق و سعادتمند باشید. خداوند نگهبانتون.